ассалому алайкум шунавандагони шабакаи қадамшо исоев. инак боз як қиссаи наву ҷолибро пешкашатон мегардонем. қиссаро то охир гӯш кунед. меҳнатҳои мо барои шумост. обуна шудан ва лай гузоштанро фаромӯш насозед. зимистонро баъд мебинам. фиғони ҷонкоҳи арӯси якшаба. чунки дар ҳамин фасли сард шахси ба дилам аз ҳама наздиктар дӯстдоштаамро аз даст додам. ману дилҷӯ мисли Фарҳоду Ширин муддати 7 сол ишқварзӣ карда баъд хонадор шудем. тӯям дар чилаи зимистон гузашт. ҳаво чунон сард буд, ки мислашро ягон бор надида будам. вале мани дилдода аз тӯлаи офтоби бахтам чунон шоду масрур будам, ки ҳеҷ ногуфтанӣ. гумон мекардам, ки дар тамоми ҷаҳон аз ман дида арӯси хушбахттар нест. вале шом баъди рафтани меҳмонҳо домодро ба таги чодар дароварда бистари арӯсӣ партофтанду моро танҳо гузоштанд. ман дилҷӯ ва мисли ду мори печон бо ҳам печида то як поси шаб аз висоли ҳамдигар шаҳд чашидем. соатҳои 2 ё 3 шаб аз ишқварзӣ фориғ шуда хост ҳамом кунад, вале барқ набуд. қарибиҳои саҳар ҳамом мекунам гуфтам, вале дилҷӯ падару модарам таҳораткунӣ мехезанд, айб мешавад гӯён фонарикро гирифта ба ҳамом рафт. ваъда кард, ки дивижокро даргирон карда баъдан маро низ ба ҳамом мебарад. дар ин муддат аз байн қариб 1 соат гузашту аз ӯ дарак нашуд. хавотир шуда фонус ба дардаст ба ҳамом рафтам. дари ҳамом кушодаю дилҷӯ мисли мурда дар гӯшаи хоб буд. бо дидани ин манзара талхакаф шуда бо тамоми овоз фарёд задам. аз фиғони талхи ман аҳли оила бедор шуда аз ҳуҷраашон баромаданд. падару бародараш дилҷӯро, ки дастгоҳи барқӣ дивижок зада буд, зуд ба мошин бор карда ба беморхона бурданд. умед доштам, ки табибон ҷони шавҳари ҷавонамро наҷот медиҳанд. аммо хаёлам хом баромад. 1 соат пас мурдаи домодро ба хона оварданду нолаи зори мани наварӯс ва хуштомани пичи сафедам ба фалак дакка хӯрд. пироҳани арӯсиро бо либоси мотамӣ иваз намуда, ман арӯсаки якшабаи сиёҳбахт рӯю мӯямро канда ба тақдири номард, ки аз шаҳди висол сер нашуда маро аз ёрам ҷудо кард, 100 бор лаънат мехондам. нолидам, сӯхтам, ҷигарам пора пора шуд. вале домодро бо аспи чӯбин аз пеши назарам гирифта бурданд. пас аз гузаронидани маъракаҳои мотамӣ падари дилҷӯ маро ба хонаамон оварда монд. ва тақдиру насиби писари мо ҳамин будааст. худо духтари шумо ҳоло ҷавон аст. метавонед ӯро ба шавҳар диҳед. гӯён оби дидагонашро поккунон баромада рафт. ба мани арӯси якшаба хостгорони бисёре пайдо шуда бошанд ҳам хотираи дилҷӯи номуродамро пос дошта дигар шавҳар накардам. инак қариб 13 сол мешавад, ки таку танҳоям. дар беморхонаи ноҳияамон кор карда аробаи зиндагиамро худам мекашам, то ки дарди сари падару модар ва бародаронам нашавам. 13 сол боз фасли зимистонро бо мотам мегузаронам, чунки бо боридани барфу борони сард аламҳои дилам рӯй зада симои шавҳари худораҳматиам пеши назарам меояд. лаънат ба ту зимистон. лайло аз ноҳияи лахш. дӯстони азиз, агар хоҳед ки чунин қиссаҳоро шунавед, пас ба шабакаи қадамшо исоев, ки ном дорад қиссаҳои зиндагӣ, обуна шавед.